ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахш теҷ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав роҳӣ кардам, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар махалли хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама дошта бошед, маромад сурат маълумотша дар номераи ватсап имои экранбуда роҳӣ кунед. мо дар видеои оянда пешкаши харидро мекунем, яъне ки рекламаш мекунем. дар имрӯза навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, аз ноҳияи Рудакӣ, аз шаҳри Бохтар, аз территорияи Ваҳдат, Ҳисор ва территорияи шаҳри Бохтар ҳам аст. ва инчунин ҳам квартираи фурӯшӣ аз шаҳри Хуҷанд ва аз Душанбе сета квартираҳои духонага аст, ки бо нархи арзон ва инчунин аз территорияи Москва, яъне ки аз шаҳри Русиям замин ва хонаҳои фурӯшӣ ҳам аст. инчунин ва квартираи арзон аз шаҳри Бохтар. хоб курси имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 164 сомонӣ. мо бошад навори имрӯзаи худамонро сар мекунем, то охираш тамошо кунед. маромад рафтем. Ассаламу алейкум, подписчики Рахш ТЖ. Ассаламу алейкум, достоны азиз. Сегодня я вам хочу показать нашу работу, то есть нашу фирму, реально или обман. Потому что предыдущее видео админ Рахш ТЖ рекламирует наш офис, то есть наша компания. Много кто звонит и говорит, да, можно доверять и так далее. Ну, короче, в общем, я вам сейчас все покажу, это реально или нет. Я по поводу Умрахач паломничества, уважаемые ребята. Оставайтесь с нами, и дальше вы сами все увидите. Уважаемые друзья, те, кто нам не доверяет, вот, пожалуйста, паспорт. Короче, паспорт Таджикистан, паспорт Узбекистан. Короче, много чего есть. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бо равон кунанд, як компания грузоперевозка хубро ба шумо тавсия метиҳем, ки компанияка Ёқуб яка бурӯи шуморо аз Москва, Московская област қабул мекунад ва ба территорияи Душанбе, Ёвон, Ваҳдат, Ҳисор, Регар ва инчунин ба территорияи Хатлон 25 та ноҳияшта оварда мерасонанд. аз шаҳри Бохтар сар кардагӣ то Данғара, Кӯлов, Восеъ, Фарход ва территорияи Калхозу обшим 25 та ноҳияҳои шаҳри Хатлон оварда мерасонанд. 1.5 камази ҳастае ки ба территорияи Хатлон 25 та ноҳияш бурда мерасонанд. фарқ надорад Кӯлобай, Восеъ, Фарход куҷо ки набоша бурда мерасонанд. ва инчунин территорияи тобе марказӣ ям Душанбе ҳама территорияш, яъне ки территорияи гӯшаи ванаи Душанбе оварда мерасонанд. ва инчунин дӯстон мошини майда ам доранд, ки мошини майда кади рафта бортона аз замун ҷои кор ё ки аз замун хонатон рафта мегиранд, яъне ки мошини майда рафта аз ҷои кор то пеши камаза оварда мерасонанд. нархи мақсад бор аз кило вобаста мекунанд ва агар айноми канали мо гап занед ба шумо скидка арзон мекунанд. маромад компанияка Ёқуб ба шумо тавсия метиҳад, аз номи канали мо гап занед, скидка дорад. маромад албатта бортона рӯй кунед. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза ҳастад. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ҳамагӣ аз бозори Корбод то хунара 8 километр роҳ аст, яъне ки ноҳияи Рудакӣ, деҳаи Навбунёд, пеши молбозори нав маршрути 41 кати мегзарад. дӯстони азиз, Душанбе, Рудакӣ, деҳаи Навбунёд, молбозори нав маршрути 41 ба пеши хона мегзарад. ҳамагӣ 8 километр аз Корбон то хунара роҳ ҳастад. 6 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки 3 дар хона кардагӣ тайёр ки бо ремонтҳои замонавӣ, 1 дар долон, 1 калидор ошхона, баня, кухни, дарахтҳои мевадиҳанда, рӯи ҳавлӣ бетон ва чойлоби ангур, гудаш полни худ маҳкам ва обсвеча дӯстон мушкилӣ надорад. инчунин ҳуҷҷатҳои хона 100% дар номтон кардам метиҳанд. хонаҳо бениҳоят ремонтҳои замонавӣ обшим тайёра ва нархи хонаам бениҳоят арзон аст, ки срочно пул дар кора. нархи хона мекунад 210 000 сомонӣ аст, ки бо арзон мекунем ва нами рақамошон прамои рақамои соҳибшунай. ҳавлии кушод, дарахтони мевадиҳанда, даврозаи калон, чойлоби ангури баланд ва рӯи ҳавлиш битон навес бо 3 дар дигар хона калидор ҳамаш кати долон дорад. дӯстони азиз, об ва свет мушкилӣ надорад. маршрути 45 ба пеши хона кати мегзарад. шахсоне ки агар харидори аниқ бошад, аз рақамош раста кор мекунад, срочно мега пул дар кора бо нархи арзон метиҳанд. маромад бештар маълумотша аз соҳибашон гиред. дӯстони азиз, лайкора фаромӯш намекунед ва агар имконият бошад навори моро дар ватсаби мо падлисаш мекунем. мегзарем ба дуюм замини фурӯшӣ. дуюм замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад. дӯстон, ки дар территорияи Россия, дар шаҳри Самара, райони Балшои Гулшиста, деревная Тамбовка. дӯстони азиз, агар мо маълумотша хато хонда бошем, аз соҳибашон метавонем ки маълумотҳои аниқша гирем. обшим шаҳри Самара, райони Балшои Гулшиста, деревная Тамбовка.
бештар маълумоти аниша аз рақамошон мегирем. ҳамагии 25 сотиқ замини ҳамвор астае ки гирдиванаш полни худ одамо зиндагиро замини ҳамвор ки ҳуҷҷатош 100% ай. ин замин ая бародари тоҷики худамон астае ки заминша мефурӯша бо нархи арзон. дар пешаш мегӯяд газ астае, об ҳастае, свет дорад. дӯстони азиз, мактаб, медпункт, мағоза ва роҳи мошингарди калон ҳамаш дар наздикиш астае. дастрош мегӯяд мефурӯшад бо нархи 210 000 рубл ки бо арзон мешавад. нархеш бен ёд арзон 210 000 рубл. ба мошинои дар тоҷикистон буда ё ки мошиное ки дар Россия буда мегӯяд алишам мекунем кадоме ки ягон мошин дошта вариантҳои худтона пешниҳод кунед. яъне ки ба мошинои дар душанбе тоҷикистон буда ё ки дар Москва буда алиш мешавад. нархша чӣ хеле гуфтам 210 000 рубл бо муомила мешавад. ин ҳами рақамҳои Россия промои кумек инашда WhatsApp пайваст доранд. шахсоне ки мехаранд барои документ кардан барои мақсад паспортгирӣ хела хуб аст ки метавонед дар инҷа хона кунед. хай обшим ҳам алишам фурӯши марамат занг кадоме да аз шаҳри Самара замин лозимае. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ астае. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Мехкалон гуфтага астае ҷамоати Испечак. дӯстони азиз, шаҳри Душанбе Мехкалон Испечак да ҳамагии 3 сотиқ замин мавсад дорад ки дудар хона кардагӣ тайёр астае ки даруни хонаҳо мегӯяд 5 ба 3 бо қатиш мегӯяд мансар, кухни, баня дорад. хона бо ғишти пухта кати аста. хона барои зиндагӣ 100% мешавад. ошхона баням бо берун дорад. дуи мошина мансар, хонаи дуошона ва об соечам мушкилита гирдашда одамо зиндагӣ доранд. дастрош мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 250 000 сомонӣ ки бо муомила дорад. шахсоне ки аз территорияи Мехкалон аз Испечак хонахар ки бошад нархишина арзон аст 250 бо муомила дошта. метавонед ки занг зада маълумотҳои пурраша гиред. дӯстони азиз, кадоматон аз ҷое ки хона, замин, квартира ки мехаред дар комментария нависед. мо аз одамони фурӯшандао ҷудо карда баратон пешкаш мекунем. барои меҳнатҳои мо лайкҳо разанем дариқ надорем ва агар имконият бошад селкаи навори моро дар ватсапи мо то подписаш кунем. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ поёни Корвон духонага квартира астае ки дар чорум ошӯина қарор дорад. 45 квадрати метрае. боб свет таъмин астае. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни. обшум дар хона чизе астае. бо ҳамаи чизе чорааш фурӯхта мешавад. соҳиби хона гуфтага астае ки срочно пул дар курае бо ҳамаи чизе чорааш мегӯяд фурӯхта мешавад. хай бо маълумотҳои аниқша мегиред. як кухни, баня ҳамаш ҳастае. дастрош мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 260 000 сомонӣ ки бо хай қатишон муомила мекунад. 260 бо арзон мешавад. дӯстони азиз, духонагай дар чорум ошӯина 45 квадрати метрае. поёни Корвон гуфтага астае гуҷо шуда имина накутан. хай шахсоне ки мехаранд квартира хар рақамошон астае мегафон кор мекунад. метавонед ки маълумотҳои пурраша гиред. навора то охираш тамошо кунед. хонаҳои заминӣ арзон дар охир навор астае ки чӣ хеле ки шумо дар комментария дирӯз ва пайрӯз хоҳиш карда будем. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшии навбатӣ астае. дӯстон, инашам қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар колхози Россия пушти ресторани Урумчӣ. духонага квартира астае ки дар якум ошӯина қарор дорад. 70 квадрати метрае. боб свет таъмин астае. ҳоҷатхона, ошхона, баня. ремонтуш хай миёна гӯя мешавад ки барои зиндагӣ 100% мешавад. ремонтҳои замонавӣ надора барои зиндагитон мешавад. галавни дуруни квартира бен ёд кушода астае ки 70 квадрат дар якум ошӯина духонага квартира. нархша дӯстони азиз 300 тама мега. бо кадоме ки мегирам мега арзонтар карда метавонем срочно пул дар курае. колхози Россия пушти ресторани Урумчӣ. шахсоне ки мехаранд ягон вариант дошта бошад рақамошон астае тисел кор мекунад. метавонед ки бештар маълумотша гирем. фақат ба хотири меҳнатҳои мо ба хотире ки мо ҳар рӯз монтаж пешкашто мекунем лайка гузорем фаромӯш накунед ва навора подписаш кунед. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ астае. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Турсунзода Регарда дар айсентри районуш мегӯяд ҳамагӣ 2 километр дур астае. хоб дар Киров мегӯяд сади Шерозида. яъне ки Регард Турсунзода ай район 2 километр дур астае мегӯяд Киров сади Шерозӣ. 7 сотиқ замин мавсуат дорад ки як дар хона кардага дӯстони азиз ва об свечам астае. дӯстони азиз бо шароитҳои зиндагиш кати хай барои зиндагитон мешавад. дастрош мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 47 000 сомонӣ.
шахсоне ки мехаранд бо метавонед ки рақамошонро занг зада бештар маълумотша гирен. Як таверан ва аз район 2 километр дур 7 сотиқ замин як дар хона гидаш маҳкам. хай нархш бақадом хотир намедонам чӣ бақа арзон боша бо шахсоне ки мехаранд бо занг зада маълумотҳои пурра аниқша аз соҳибаш гирен. мегзарем ба 8-ум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри хуҷанди бостонӣ дар 31 микрорайон гуфтагӣ аст пеши лаби роҳда. шаҳри хуҷанд дар 31 микрорайон наздики бозор. хай бо маълумоти бештарша мегирем. як хонага квартира аст ки дар 4 ошина қарор дорад 32 квадрати метр бо свет таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни. хай ремонтшам барои зиндагитон 100% мешавад. 32 квадрат мега як хонага 4 ошина бо нархи 185 000 сомонӣ ки боз муомила доранд. шахсоне ки аз шаҳри хуҷанд квартира харки бошанд на квартира арзон як хонага 185 тай бо муомила доштай. рақамоша рақамои тисла кор мекунанд. шахсоне ки мехаранд марҳамат занг занед ва лайкора фаромӯш накунед. аз ҷое ки хона мехаред дар комментира нависед. мегзарем ба 9-ум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри бохтар дар кӯчаи механизатор 2 гуфтага аст соҳибаш наздики аэропорт мешавад. механизатор дда. шахсоне ки мехаранд бо занг зада маълумотҳои пурраша гирен. ҳамагии 9 сотиқ замин мавсуф дорад ки ду дар хона кардага дӯстони азиз ки бо калидорчаш ки хонаи коробка болош пӯшондага аст фақат дар тиреза хоб полу потолок инам хеле ранг борш мондага аст. хе хона худаш коробка тайёр аст гирдаш се тарафаш маҳкам аст ва гирду ванашда полни худ одамо зиндагӣ доранд. шаҳри бухтар механизатор дда. нархш мега 120 000 сомонӣ аст бо арзон мешавад ва рақамошон мегафонад. дӯстони азиз чанд ки маълумоте ки мо фаҳмида ба шумо расондем. шахсоне ки мехоҳанд ки маълумотҳои бештар фаҳмидан рақамошон аст мегафон занг мезанед маълумотҳои 100% ва айниқша аз рақамошон мегирем ва мо наворимона то охираш давом медиҳем то охираш тамошо кунем бо хонаҳои арзон ва квартираҳом дар ахир ҳоли ҳаста. мегзарем ба 10-ум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар ноҳияи шоҳмансур дар кӯчаи ӯ законӣ гуфтага аст назди чораҳа сари аэропорт наздики парк садиқ бозорча ва ҳамаи намуд транспорт мегзарад. опшн шоҳмансур. духонага квартира аст дар 2-ум ошина қарор дорад 45 квадрати метр. хона мегад бо тамоми лавозимоташ бо ҳамаи чизи чорааш фурӯхта мешавад. об свет ошхона баня кухни термис дар 2-ум ошина дом байни хонаҳои заминӣ яъне ки ҳамин квартира дар байни ҳавлиҳои заминида мегад қарор дорад. ягон маълумоту иловагӣ агар боша мегад тариқи телефон худамон фаҳмонда метиҳем. нархш мегад 270 000 сомонӣ аст ки бо савдо дорад. 270 тай мақсад савдо мешавад. шахсоне ки ягон агар нафаҳмида бошанд хоҳанд ки маълумоту илова гирифтан марҳамат шумо занг занед рақамошо мегафонай шумода фаҳмонда метиҳанд. аз ноҳияи шоҳмансур кӯчаи ӯ законӣ гуфтага аст назди чораҳа хобстари аэропорт. марҳамат назди парк давда бо ҷош беҳтарин буда мега ки маълумоти бештарша метиҳем. лайкора фаромӯш намекунем навора подписаш мекунем. мегзарем ба 11-ум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон бо нархи арзон аз душанбе. хона қарор дорад дар шаҳри душанбе дар райони фидавсӣ дар поёни корвонда. ҳамагии 3 сотиқ замин маҳсулот дорад ки ду дар хонаи барак дохтага аст ки хона тайёра барои зиндагитон мешавад. хай ремонти средяне ки барои зиндагӣ мешавад. шахсоне ки хонаи арзон мекунад марҳамат ба шумо хона. хай хона коробка бигем чӣ хел гӯмана ки ремонти средня шкатур монтаж свет дар тиреза часпондагӣ дорад ва ята баня ҳоҷатхона боз проекти алоқхона хеле чизам ҳастай. нархш мега 150 000 сомонӣ аст бо каунтар муомила мекунем. хай бо занг зада пурсед. дӯстони азиз хона ремонтҳои замонавӣ надорад. хона гӯем ранги мисли коробка аст яъне ки шахсоне ки агар айни ҳол бигар зиндагӣ кунем мешавад. рақамошон вавилон аст соҳибаш кадоме ки мехарад боро занг зада маълумоти пурраша бо як кам аз дигар сан қума мехе чо дорад ки метавонем ягон сохтмони узша давом диҳем. марҳамат мехарем занг занем. мегзарем ба 12-ум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон бо нархи арзон қарор дорад дар шаҳри бохтар шаҳри қурғонтепа дар шабчароғда.
духонага квартира ҳастад ки дар 5 мошина қарор дорад, 70 квадрати метр, боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис ва бо ҳамаи чизи чораш мегӯяд фурӯхта мешавад. Шаҳри Бухтар дар Шабчароғда. Духонага 5 мошина, 70 квадрат бо ҳамаи чизи чораш, кондитсионер, телевизор ҳама чи дорад, фурӯхта термис ҳам дорад. Якта коридор ва духонаи дига. шахсоне ки мехарад мегӯяд нархша мегӯяд 285 та мегӯем бо муомила 285 рӯсумои дӯстони азиз савдо дорад. рақамушон ҳастаи Вавилон кор мекунад. шахсоне ки мехаранд бо як бор дига занг зада маълумотои пурраша гирем. дӯстони азиз, шумо дамаганам хай рекламаҳои хонаҳо, заминҳо, квартира, мошин, ягон техника, чизе ки барои фурӯхтан бошад маромад рӯй кунем ва фурӯшта мегузорем. ин буд навори имрӯзаи мо. То видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.